Бахама салон, здоровый футбол, канал Sports TG, имрус башму видео и наутаур кардаас. Имрус дар бурай Месси габ мезаним, ва кадом топ футбол бузон, уро бад мебинан, ва барой чи. Дар видео гузаштам мо топ 5 душманони Криштиану Роналду ро карда будем, агар кадоми тамошо на карда бушат, ссылкаш дар описания. Бабале, дар коментария нависет, шмо нисбати Месси чи гурам у носиба дорет. Ман мехоам бубинам мухлисони узиодас, ивен ки хейте ронаш. Акнун дар агонжо ба азур шнет, мо бушат сар мекунем. Дустон, мехоам хоти расон кунам ки рӯзи 26 май соати 19:30 ба вақти Москва Боруссия Дортмунд дар майдони худ Бавария Мюнхенро қабул мекунад. Ширкати AdinXbet ба ғолибияти Бавария боварӣ дорад, лекин ман боварӣ дорам ки ҳар дуи дастаҳо гол мезананд ва ставкаи худро мемонам. Шумо бошад интихобатонро худатон кунед. Ва бале ногуфта намонад, ба ссылкаи комментария буда даромада бо промокоди TouchFoot дар аввалин пардохтатон соҳиби 65000 рубл шавед. Имконияти хуби пулкоркинро аз даст надиҳед. Джой Панджум, Ройстон Дренте. Бисерё эҳтимол фикр мекунанд ки ин кис дар аслин футболбози маъруфтарин нест, аммо як сабаб вуҷуд дорад ки чаро мо ӯро дар ин видео дохил кардем. Шумо ҳеҷ гоҳ шояд фикр намекардед ки Месси хапак ва боздоштшуда метавонад дар бораи шахс ва ҳатто дар бораи нажоди ӯ сахт сухан гӯяд. Он дар яке аз эл-класико рух дод. Дренте тавонист ки дар тӯли 3 сол дар Реал бозӣ кунад ва ӯ дар як интервью як ҳолати хело ҷолибро нақл кард. Маълум мешавад ки Месси борҳо дар майдон ӯро марди сиё номидааст. Бале, дар гармои рақобат футболбозон аксар вақт ба ҳамдигар суханони таҳқиромез мефиристонанд. Аммо Ройстон захмдор шуд ва ӯ то ҳол ӯро барои ин бахшида наметавонад, ҳарчанд зиёда аз 10 сол гузашт. Ҷои чорум, Алваро Арбелоа. Ва боз ҳам футболбози Реал Мадрид, чӣ гуна Леоро водор мекунанд ки бо намояндагони рақиби асосии Барселона муноқиша кунад. Танҳо ин ҳолат аз он чизе ки бо Дренте буд ба кулӣ фарқ мекунад. Арбелоа дар муддати тӯлонӣ дар баробари Месси бозӣ мекард ва ҳарду пайваста якдигарро дар майдон тела медоданд. Ва дар ин ҷо ҳеҷ чиз дида намешавад, аммо пас аз полуфинали ҷоми Испания соли 2013 як чизе рух дод ки ҳама онро то ҳол муҳокима мекунанд. Дар ин бора ҳама расонаҳо навиштанд ва ҳатто шоҳидони муноқишаҳо ба намоишҳои гуногун телевизионӣ даъват карда шуданд. Худи Арбелоа низ инро ба ёд меорад. Пас аз бозӣ дар таваққуфгоҳ байни Месси ва Алваро тирпаронии хурд ба амал омад. Арбелоа бо ҳамсараш буд ва ба гуфти шоҳидон Лео ташаббускори муноқиша буд ва боз ӯ бо овози баланд бозингари испаниро аблаҳ номидааст. Ин амалро бисёри мухлисон бо душманӣ қабул карданд, зеро ҳама таҳқироте ки дар майдони футбол рух медиҳад бояд дар он ҷо монда шавад. Ҷои сеюм, Пепе. Ва боз ҳимоятгари Реал Мадрид дар интихоби мо, ваъда медиҳем ки онҳо дигар нахоҳанд буд. Ва боз ҳам ба классико мегузарем. Ин бозӣ аҷиб ва гармтарин эҳсосотро дорад. Бинобар ин таҷҷубовар нест ки дар ин топ бисёртар намояндагони Мадрид қарор дорад. Пепе ва Месси зуд-зуд бархурд мекарданд ва бар зидди ҳамдигар бисёр бозӣ мекарданд ва мо ҳамагон медонем ки бозингари португалӣ ҳеҷ гоҳ наметарсид ки ба касе паткати сахт диҳад. Нуқтаи ҷанҷол бозии якчорфиналаи ҷоми Испания буд. Дар як лаҳза камера якчаорчуб гирифт, вақте ки Месси ва Пепе гуфтугу мекарданд ва бисёри коршиносон тавонистанд аз лабҳои онҳо фаҳманд ки дар бораи чи ин ду бозингар гап зада истодааст. Пепе ба пеши бозингари аргентинӣ рафт ва дағалона ба ӯ гуфт: «Ту аз як нигоҳи ман метарсӣ?» Лео дар навбати худ ҷавоб дод: «Ту ҳамеша дар он суратҳое ҳасте ки вақте ки ман ба дарвозаи шумо гол мезанам.» Ин як троллинги хуби тарафайн буд, аммо зоҳиран Пепе шӯхии Мессиро қадр накард ва пас аз чанд дақиқа вай аз болои дасти бозингари аргентинӣ қадам гузошт. Ин лаҳза дар расонаҳо ҳангомаи воқеиро ба вуҷуд овард ва ҳамчунин дар байни мухлисон. Ҳатто роҳбарияти Реал Мадрид Пеперо маҷбур кард ки бахшиш пурсад. Чунин ба назар мерасад ки муноқиша ҳал шудааст, аммо тақрибан ҳеҷ кас дар рӯи замин ба самимияти узви футболбоз боварӣ надод. Чи хеле ки мегӯянд дар атрофи футболбозон ин бачаҳо ҳамдигарро хело бад мебинанд. Ҷои дуюм, Мауро Икарди. Эҳтимол ин яке аз ҳолатҳои машҳуртарини нафрат байни бозингарон аст. Эҳтимол ҳама медонад ки чӣ рӯй дод ва ба чӣ оварда расонд. Дар кӯтоҳ, воқеият ин аст ки Икарди зани Макси Лопес Ванда Нараро дуздидааст. Барои Мауро ин ба ягон чизи хуби натиҷа нарасонд, зеро Ванда агенти ӯ шуд ва муносибатро қариб бо ҳама клубҳо бад кард. Аммо муҳимтар аз ҳама Макси дӯсти деринаи Месси аст, ва Лео борҳо ба расонаҳо ва намоишҳои телевизионӣ иқрор шудааст ки аз ин ҳодиса хело ранҷ мебарад.
мо ҳама медонем ки месси барои дастаи мунтахаби аргентина чӣ қадар муҳим аст вай метавонад мураббиёнро иваз кунад ва ҳатто муайян кунад ки дар даста кӣ бошад ва кӣ не пас аз ин ҳодиса мауро ҳеҷ гоҳ ба тими миллӣ даъват нашудааст ҳарчанд чанд соли охир вай беҳтарин ҳамлагари серия а буд ва то имрӯз футболбозон бо ҳамдигар ошкоро нафрат доранд ҷои якум Златан Ибрагимович ва албатта ин топ бидуни бозингаре аз ҳама шадидтарин баромада наметавонист ибра ҳам аз месси ифтихор мекунад ва ҳам ӯро бад мебинад гап дар он аст ки аз пушти лео Златан дар барселона худро мустаҳкам карда натавонист инак худи ибра чунин мегӯяд гвардиола мураббии хуб аст аммо ӯ тарсончак аст на мард дар барселона ӯ маро барои леонел қурбонӣ кард ва ҷуръат надошт ки дар ин бора ба ман гӯяд бозингари аргентинӣ бо ӯ ҳамчун сагбача муносибат мекард суханони ӯ ҳамеша аввалин буданд ва мураббӣ аксар вақт дар як кунҷ нишаста ӯро ҳамчун талабаи мактаб гӯш мекард бале месси 6 тӯби тиллоӣ дорад аммо ман метавонам бе ёрии мис аз автомат ба худ шоколад харам шояд лео қисман карераи бозингари шведиро шикаст дод лекин Златан ба ҳар ҳол дар таърихи футбол боқӣ хоҳад монд аммо шумо метавонед тасаввур кунед ки агар ӯ дар барселона боқӣ мемонд ӯ чӣ қадар ғолиби трофей мешуд ибра ягона футболбозе аст ки метавонад дар як интервюаш мессиро таъриф кунад дар дигар интервюаш бошад ӯро мундуқ ном мебарад инро охир Златан мегӯянд дӯстон агар ба шумо ин видео маъқул шуда бошад лайк монед ва ҳатман дар канал обуна шавед ба наздикӣ видеои нав мебарояд бо шумо буд Муҳаммад Гаиров Хай, дар панои Аллоҳ.